салом алайкум дӯстону ва бародарон, хостам хабари муҳимеро ба шумо расонам. Хабари муҳим дар бораи ютуб. Шояд баъзе шумо аз ин хабар дошта бошед, аммо бисёриҳо инро намедонанд. Аз шумо хоҳиш мекунам дар шабакаи мо обуна шавед, дар навор лайк гузоред ва маро то охир ҳамроҳӣ кунед. Ду рӯз мешавад дар Россия монетизасияро хомӯш карданд. Яъне дигар дар Россия монетизация нест бо фармони ютуб ва дигар ширкатҳои Google. Ин бо чӣ сабаб бошад? Боварӣ дорам бисёри шумо медонед. Яъне бародарон, дигар дар Россия реклама наметаҳанд. Реклама наметаҳанд чӣ маъно дорад? Яъне бародарон, бисёри блогерои нав ҳастанд, инро ҳоло намедонанд. Вақте блогер мешавӣ ё ки кори худро дар ютуб оғоз мекунӣ, аввал бояд монетизасияи канала гирон кунӣ. Яъне бояд каналат сум кор кунад. Суми видео аз куҷо меояд? Суми видео аз реклама меояд, бародарон. Рекламае ки дар аввали видео, дар охир, дар куҷои видео ки набошад, доходи видео аз ҳамон реклама буд. Яъне дигар дар Россия реклама нест, наметаҳанд, доход набошад. Чӣ бояд кунем? Роҳи ҳаллашро ёфтам дар кор. Роҳи ҳаллаш ҳатман ҳаст. Мо ёфтем. Яъне бародарон, чӣ бояд кунем ки видеои мо доход пайдо кунад? Барои ин бояд тамошобинони мо аз дигар давлатҳо бошанд, аз хориҷа. Вақте дар Россия монетизация хомӯш карда шуд, бисёри тамошобинони мо аз Россия буд. Муҳоҷирон ё ки дигар шахсон, яъне навори моро тамошо мекарданд ва ба мо доход меомад. Мо сум кор мекардем ай видеомон. Дигар ин нест дар Россия. Чӣ бояд кунем? Барои ин бояд бисёри тамошобинони мо аз хориҷа бошад. Яъне мо коре кунем ки тамошобинон аз хориҷа бошанд, аз дигар давлатҳо. Дар Тоҷикистон ҳам нест монетизация, реклама нест, чӣ хеле ки ҳама медонанд. Барои тамошобинон аз хориҷа шудан, мо бояд аввал забони хориҷиро донем, яъне бо англисӣ ҳарф зада тавонем. боварӣ дорам бисёри блогерҳо наметавонанд бо англисӣ ҳарф задан. Барои ин мо бояд кӯшиш кунем ки ҳар як наворе ки омода мекунем ба забони хориҷӣ тарҷума кунем. хоҳ дар рӯи навор бошад, хоҳ бо англисӣ гап занем. Дар Россия дигар реклама наметаҳанд, монетизасияро хомӯш карданд. Гуфта мо бояд кори худро қатъ накунем, бародарон. Мо бояд ҳаракат кунем, наворҳои хуб омода созем. Наворҳои хуб бо тарҷумааш бо забони хориҷӣ ё ки дигар забонҳое ки дар он давлатҳо монетизация ҳаст. Хабари муҳими мо ҳамин буд, бародарон. Ду рӯз мешавад дар Россия монетизация нест. Хомӯш карданд бо фармони ютуб ва дигар ширкатҳои Google. Дигар ба Россия реклама наметаҳанд. яъне ин зарар ба бисёри блогерҳо мерасад, бародарон, агарчи дар дигар давлатҳо ҳам бошанд, махсусан ба Тоҷикистон. Барои ин ки бисёри тамошобинони блогерони тоҷик дар Россия буд, аз Россия тамошо мекарданд. Вақте рекламаро хомӯш карданд дар Россия, дигар тамошобинон бе реклама навори моро тамошо мекунанд ва ба мо доход намеяд. Дигар сум кор карда наметавонем. Барои ин бояд кӯшиш кунем, чӣ хеле гуфта гузаштем, бояд кӯшиш кунем наворҳои худро бо забони хориҷӣ бисёртар тарҷума кунем ва омода созем. ё дигар роҳҳои ҳаллаш ҳаст. Агар мехоҳед, ба мо муроҷиат кунед, нишон медиҳем. Мо аллакай ёфта будем, яъне пеш аз ин ҳам мо кор мекардем, ёфта будем роҳашро.
барои доходи хуб овардан дар ҳар як видео, фарқ надорад чӣ видео аст, фарқ надорад аз куҷо тамошо мекунанд наворҳои моро. роҳи ҳалаш ҳама вақт ҳаст. барои ҳамин дилмонда намешавем ва фикрашро ҳам намекунем. кори худро давом додан мегирем. наворҳои хуб омода месозем. мо нав кори худро дар ютуб оғоз кардем. барои ҳамин ҳама вақт бояд кӯшиш кунем ки наворҳои хубро омода созем. агар дар бораи ин ё ки дар бораи дигар функсияҳои ютуб мехоҳед маълумот дошта бошед, ҳатман ба мо муроҷиат кунед ё ки дар зери ҳар як навори мо комментария монед. мо ҳатман наворашро омода сохта пешниҳоди шумо мекунем. имрӯзҳо бисёреҳо мехоҳанд блогер шаванд ва кори худро дар ютуб оғоз кунанд, аммо намедонанд чӣ хел. барои ин бояд аввал монетизасияи каналшона гирон кунанд барои сум кор кардан. аммо кори худро оғоз карданду бисёр хато мекунанд. наворҳои худро намегузоранд дар ютуб. бояд навори худро омода созӣ. кӯшиш кунӣ навори хуб тайёр кунӣ. аудиторияи худро сохтан дар кор дар ютуб. барои ин агар чизе ки ба шумо нофаҳмо бошад, дар зери ҳамин навор комментария монед. мо ҳатман наворашро омода сохта ба шумо мефаҳмонем. агар дар бораи соат ҷамъ кардан ё ки дар бораи подписчик ё ки дар бораи дигар функсияҳои ютуб бошад. хайр бародарон, то наворҳои навбатӣ.